салом алайкум ба ҳама мардуми тоҷик, касоне ки лафзи ширини тоҷикиро мефаҳманд. Мо ҳозир дар ноҳияи Нуробод ҷамоати ҳакимии деҳаи Сиягулак дар чашмаи Боғлан қарор дорем. Дар ин навор мо ба шумо чашмаро нишон медиҳем. Мардуми ҳакимӣ албатта ин чашмаро ҳамагӣ медонанд. Кадоме ки ёд кардаи чашмаро хай тамошо кунанд. Хай рафтем. Хай шербачои наденам ҷа чашмаи Боғлан. Зимистон да хай кам каристе мусоҳая тошин да арзии бод ҷо тамошо. Мехорад фақат тамошо кунед. Я моёради чикануна мехнана ба душмана ки агар дар дунё об рафтим боварӣ дорум ки мехӯрам. Бисре.
Ay. Aynı girdi çizma. Çizmana tamaşa Group production. Oh.